роғон шоҳкории беназир ва кохи бузурги нуру гармӣ. Бунёди ин нерӯгоҳ аз ҷумлаи тасмимгириҳои сарнавиштсозе буд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо камоли ҷасорату хиратмандӣ ва бо такя ба азму иродати мардуми Тоҷикистон ба он иқдом намуданд. Ин ҳам дар ҳоле буд, ки то давраи соҳибистиқлолӣ бо истифода аз иқтидори бузурги иқтисодӣ ин сохтмони оламшумул оғоз гардидаву нотамом монд. Дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистони соҳибистиқлол бо азму талошҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ ба далели расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва мусоидат дар рушди иқтисодиёти мамлакат оғоз ёфт ва ду агрегати он ба кор дароварда шуд. Азми сохтмончиёни ин кохи бузурги нур барои дар муҳлати муқаррар гардида ба кор даровардани агрегатҳои боқимонда қатъӣ аст ва барои дар амал татбиқ намудани ин ҳадафи олӣ, ки дар таҳкими истиқлоли энергетикии мамлакат нақши бузург дорад, талошҳо ба харҷ дода мешавад. Воқеан майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим имрӯз ба корзори заҳмати созанда табдил ёфтааст. Дар ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат лаҳзаи кор қатъ нагардида, диловарони сохтмони нерӯгоҳи Роғон бо азму иродаи қавӣ бо истифодаи зиёда аз 3000 техникаю механизм шоҳкорӣ меофаранд. Корҳо дар маҷмӯи обқабулкунакҳои асосии нақбҳои обгузари амудӣ, мустаҳкамкунии фарози кӯҳҳо, баромадгоҳи нақби обпартои қабати сеюм, нақбҳои нақлиётӣ, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, сарбанд ва дигар иншооти асосию ёрирасони нерӯгоҳ вусъат меёбад. Бо азми қавӣ ва иродаи устувори бунёдгарон, хобонидану шиба кардани омехтаи сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ дар сарбанд идома дорад. Маводи хобонидашуда дар сарбанд зиёда аз 13.5 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад. Барои кашонидан ва қабат ба қабат хобонидани маводи сарбанд, техникаю механизмҳои зарурӣ истифода мешаванд. Ҳамарӯза аз конҳои захиравии нерӯгоҳ то 30,000 метри мукааб маводи зарурӣ ба сарбанд интиқол дода мешавад. Чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба бо ҳисси баланд ва масъулиятшиносӣ бо истифода аз муосиртарин техникаву механизм корро дар нақби сохтмонии қабати чорум ба таври шабонарӯзӣ идома медиҳанд. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ 544,800 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 94,025 метри мукааб, гузоштани анкерҳои АЖК наздики 25,000 метри тӯлонӣ, корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда 17,450 метр, корҳои сементатсияи пуркунанда 51,639 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ дар ҳаҷми зиёда аз 470 тонна оҳану фулузот васлу насб гардидааст. Корҳои сохтмонӣ дар нақби сохтмонии қабати чорум соли 2018 оғоз гардидааст, ки дарозии иншооти мазкур 1750 метр ва қутраш 15 метрро ташкил медиҳад. Корҳои заминии омода намудани обқабулкунакҳои асосӣ, роҳҳои дастрасӣ ба онҳо, тозаю ҳамвор ва мустаҳкам намудани фарози кӯҳҳо бо маром пеш меравад. То имрӯз нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ дар иншооти камераи васлгарии трубинаҳо ба анҷом расида, корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дорад. ҳаҷми корҳои нақбканӣ дар шахтаҳои обрасони қисмати поёнӣ 25150 метри мукааб арзёбӣ мешавад. Дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм, корҳои заминӣ ва мустаҳкамкунии канораҳои кӯҳ идома дорад. То ин давра зиёда аз 4 миллиону 495 ҳазор метри мукааб корҳои заминӣ ва 186,498 метри мураббаъ пошидани маҳлулҳои бетонӣ иҷро карда шудааст. бунёди иншооти азими аср, нерӯгоҳи барқи обии Роғон қадамест, ки роҳи Тоҷикистонро барои пиёда сохтани ҳадафҳои дар пеш гузошта, дастрасии комил ба истиқлоли энергетикӣ, рушди бесобиқаи соҳаҳои гуногун ва таъмини зиндагии шоиста ҳамвор месозад. албатта баъди ба кор даромадани агрегатҳои боқимондаи ин иншоот ба иқтидори умумии энергетикии мамлакат боз қувваи бузурги кохи нури Тоҷикистон зам хоҳад шуд. Воқеан ҳам Роғон калиди муваффақиятҳои беназири мардуми Тоҷикистон дар асрҳои оянда хоҳад шуд, зеро бо таваҷҷӯҳ ба ҳадафҳои стратегии давлат, ки саноатикунонии босуръат яке аз онҳост, нерӯи барқ муҳаррики асосӣ ё гардонандаи муҳимтарини иқтисодиёт ба ҳисоб меравад. Абдуваҳоби Абдусаттор Аҳалдини Карим, нерӯгоҳи барқи обии Роғон барои барномаи Тоҷикистон.